салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобини ҳамаишаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳама киса хуш омад ба канал. Дар навори имрӯза якчанд наводи мошинҳои навро қабул кардем ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон мебошад. Касоне ки ба канали мо нав якум бор даромадаанд, дӯстони азиз, обуна шавед, лайк монданро фаромӯш накунед, подписатсия кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. Дӯстони азиз, иди рамазон ба ҳар яку яки шумо муборак бошад. пага ид буда хона биёед, бо тух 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 гуфта ҳамаро безор накунед. Чизе ки додандуна ҳамуро бигиред. фаҳмиде на? касоне ки бародарони азиз мошин, хона, замин, квартирае ки барои фурӯш дошта бошад, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Мо реклама ройгон кардагим, иншоалло ки реклама мекунем, пешкаши харидорро мегардонем. касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз, подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед ва имрӯза навор беҳтарин мешавад, иншоалло ки ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. лайк монданро фаромӯш накунед ва мегузарем ба эълони имрӯза. дастгирии шумо пешравии мост. дӯстон, тамошои бофароғат. дӯстон, касоне ки мехоҳанд сарҳади Қазоқистонро гузарад, пас ба компания Ака Аҳлиддин муроҷиат кунед. иншоаллоҳ бе ягон мушкилӣ мебарад ва меёрад. аз метро Тиёплистан ва метро Анино ва метро Алхово мебарад. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, мардҳоро 500 рубл скидка ва занҳо, модарону хоҳаронро бошад 1000 рубл скидка мекунад. муроҷиат кунед, аз номи канали мо салом расонед. компания Ака Аҳлиддин дар хизмати мову шумо. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикҳо якто хондаи портер омадагем ки бародаро гуфт ҳамин дар реклам парто. соли барошаш 2009 объём мотораш 126 будааст. бародаро мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, муомила дорад. касоне ки аз номи канали мо гап занад, иншоалло ки муомилаи хуб мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. бародар нархша 85000 сомон мега. номерҳои ватсапаш, номерҳои прастои дӯстон мондагианд. касоне ки харидори ане бошад, дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунанд. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. састаи дӯстони азиз, беҳтаринай саларка қадим мақсад, сӯзишҳои саларкай ягон ҷош мақсад задагӣ пусидагӣ надорад. балонош нав пачка, састаянши беҳтаринай. занг мезанед дӯстон, маълумоташро аз худаш пурсон шавед. дӯстони азиз, дар комментария ваз приёра нависта буданд ки соли барошаш 2008 объём мотораш 1.6 коробка передачаи механикаи, сӯзишҳои бензини холияй. мошин мега ҳуҷҷат надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон, нархша 26000 сомон мега. касоне ки харидор анеқ бошад, дар номерҳои 902 10 83 38 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш як бори дигар, касоне ки нав ба канали мо меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиши бародарона, подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. ба касоне ки мошин, хона, замин, квартирае ки дар хуб бошад, ҳатман дар таҳи комментар нависад. мо иншоалло ки навори ояндада пешкаши шумо мегардонем. мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Opel Astra F дар кузуфи универсал. соли барошаш 1994, объём мотораш 1.6 коробка передачаи механикаи, сӯзишҳои бензин, газ. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад дар тарафҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Кавхозобод. дӯстон, нархша 33000 сомон мега. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, муомилаи хуб мекунанд, муомила ҳам дорад. номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дӯстон дастрас кунед. ва мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Волга бародаро Ройкан газ 2403, 4 та баллони нав мега, сӯзишҳои бензин, газ, коробкаш механик, краскаи нав мега кардагия, заводскои худшай. мошин дар ноҳияи Шуробод қарор дорад. бародаро нархша 20000 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад, занг мезанед, бо муомила мекунем, арзонтар ҳам мекунем.
номерҳо барои тамос 901 08 78 70. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. лайк монданро фаромӯш накунед дӯстон, дастгирии шумо пешравии канали мост. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якто срошна трактор рой кардагиям ки трактор юмезе мебошад. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. баллонои 80%, пешиш мақсад 100%, баллонои ақибаш 80%. қарор дорад дар ноҳияи Шуробод бардорад. нархша 35 000 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад, дар номерҳои рӯи экранамуда занг бизанед. маълумоти пурраи тракторро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. марҳамат бародарони азиз, як опел овардем ай Грузия, опел ашка хатчбек, соли барорили мошин 2008 сол, 1.7 дизел твин турбо. марҳамат, каседа маъқулай тамошо кунед, гирчи як чаҳр мезанам бинед. марҳамат бародарои азиз, касе ба канал меҳмонай, ҳатман подписатся, лайкро фаромӯш накунед. марҳамат, дарини мошин салон кожа, дари ақиб рӯшной. марҳамат бародаро, дари пеш электропакет, багаж. марҳамат, багаж бародарои азиз, запаска папаска қонун қоидаамаш, дампарат пампарат лубочи дорам. марҳамат, дари пеш электропакет, регировка боковой, мультирул. марҳамат бародарои азиз, пробег заводчавии мошин, пробег ина баромад 228 000, заводчавии мошин. марҳамат бародарои азиз, мошин заводид кор кардисай, кондисионер я ҳама чизош кор мекунад. марҳамат бародаро, як чаҳр мезанам, тамошо кунед. корпуни мотор бародаро, мотор заводид кор кардисай. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якто аз тарафи подписчикҳо аппарати собунбарор рой кардагиям ки мақсад ҳолатиш беҳтарин аст. собуна лубои наву собуна мақсад мебарорад. сефазаи нархша 10 000 сомон мега. касоне ки харидор бошад, дар номерҳои 917 24 313 95. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем дӯстони азиз ба ҳафтумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. бисёриҳо тикон нависта буданд. марҳамат бародаро, ҳолаташон беҳтарин ай. соли бароиши 1996, абиён моториш 1.6, коробкаш механикай, сӯзишвори бензин, холия. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ноҳияи Истаравшан бародаро.
нарша 15000 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад дар номерҳои рӯи экран омада занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дӯстон дастрас кунед. дӯстони азиз, навори мо идома дорад. Дастгирии моро фаромӯш накунед. мегузарем ба мошини навбатӣ Тико соли барошаш 1994 объем моторш 0.9, коробка передачи механикаи, сӯзишвори гази холиай, ҳуҷҷат дорад мега, ҳолаташ беҳтаринай, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ Бардоро. нархша 12000 сомон мега. касоне ки харидор аниқ бошад дар номерҳои 988 120666 ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба мошини навбатӣ, ба нуҳумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. вазн 21099, соли барошаш 1995, объем моторш 1.5, коробка передачи механикаи, сӯзишвори бензини холия. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. нархша баробар 8000 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад дӯстон дар номерҳои 906 33 0394 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоташро аз худаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, соли барошаш 2001, объем моторш 1.5, коробка передачи механикаи, сӯзишвори бензин газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад дӯстон. ҳуҷҷат надорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 8500 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад дар номерҳои 904 520007 ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш подписатсия кунед ва лайк монданам фаромӯш накунед. ҳамин қадар меҳнатҳои мо барои лайк ва подписатсия мебошад. дастгирӣ кунед, иншоалло ки моро пешравиҳои хуб мекунем. видеоҳои нав ба нав тоза ҳар рӯз баромада истад дӯстон. иншоалло ки пушаймон намешавем барои подписатсия кардан. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, соли барошаш 1994, объем моторш 1.5, коробка передачи механикаи, сӯзишвори бензин газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе Бардор. нархша 9000 сомон мега. касоне ки харидор аниқ бошад дар номерҳои 908 80 59 60 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2110, соли барошаш 2000, объем моторш 1.6, коробка передачи механикаи, сӯзишвори бензин газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша бардора бениҳоят арзон мега. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 6000 сомон мега. тӯҳфаи идона бардора барои мақсад ки иди рамазон, барои ҳамин хотир бениҳоят арзонаш кардагем. занг бизанед бардор. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳои беҳтаринтон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастанд. касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. хайр, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.